имрӯз муассисаҳои таълимии шаҳри Турсунзода 1 сентябрро ҳамчун рӯзи дониш ҷашн гирифтанд. Масъулини муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 шаҳри Турсунзода низ зимни баргузории як чорабинии тантанавӣ аз рӯзи дониш истиқбол карданд. дар ин чорабинӣ мудири шӯъбаи маорифи шаҳр Лайло Раҷабова ва намояндагони мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ иштирок карданд. имрӯз 1 сентябр рӯзи дарс эълон шудааст ва ҳама сола мо ин рӯзро ҳамчун рӯзи дарси сулҳ эълон кардаем ва умуман омӯзгорони шаҳри Турсунзода барои рушду нумӯи соҳаи маориф ва инчунин хонандагоне ки дар бисёр олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ парчамбардори шаҳри хеш мебошанд, мо бисёр миннатпазирем ва дар якҷоягӣ чӣ хеле ки муаллимони шумо шоҳиди он гаштанд, дар партави сиёсати пешгирифтаи ҷаноби олӣ якчанд мактабҳои нав сохта ба истифода дода шуд ки мо дар 5 солаи охир яъне шоҳиди он гаштем ки аз ҷониби қадамгоҳи яъне пешвои миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ муҳтарам ҷаноби олӣ ки литсеи президентӣ ба номи Абабулло Рӯдакӣ ва инчунин мактаби 18, мактаби 17 ва якчанд мактабҳое ки сохтмони онҳо барои мову шумо яъне барои мову шумо худи шаҳрвандони шаҳри Турсунзода сохта дода шуд ва дар навбати худ мо дар ҷамоати деҳоти Работ ки дар унҷа муассисаи таҳсилоти умумии рақами 33 ки бо худи дастгирии соҳибкор Муҳибов Ҷурабек ва инчунин мақомоти иҷроия ва инчунин омӯзгорони соҳаи маориф ки саҳми арзандаи худро гузоштанд, ин ҳам бошад ҳамаи ин муваффақиятҳо меваи истиқлолият аст. имсол мо рӯзи донишро дар лаҳзаҳое пешвоз мегирем ки халқи кишвар ба пешвози сазовори ҷашни бузурги милливу таърихи 26-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳамчунин таҷдиди рӯзи иди Саиди Қурбон қарор доранд. воқеан дар даврони истиқлолият соҳаи маорифи кишвар рӯ ба инкишоф меёд. дар ин давра силсилаи мактабҳои нав ва типи замонавӣ дар тамоми шаҳру навоҳии кишвар қомат афрохтанд ки ҳадафи асосии давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз бунёди онҳо баландбардоштани сифати таълиму тарбияи насли наврас, фароҳам овардани шароити созгору мусоид барои хонандагони болоиққат ва ба ин васила кашф намудани истеъдодҳои нав миёни наврасону ҷавонон мебошад. баъди чорабинии дона хонандагону устодони таълимгоҳ тариқи телевизион баромади асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ба муносибати рӯзи дониш тамошо карданд. аз ин рӯ бахшус намасону ҷавонони моро зарур аст ки ба қадри сулҳу оромӣ, суботи сиёсӣ ва истиқлолу озодӣ расанд ва ҳамчун насли ояндасоз ба хотири ҳифзу таҳкими дастовардҳои он саъю талош намояд. дар ҳақиқат илм аз бузургтарин шарафи одамӣ буда шахси соҳибмаърифату донишманд тавассути он пайваста корҳои хайру савобро анҷом медиҳад. фарзандони мо низ бояд дарк намоянд ки онҳо ворисони ҳақиқии ниёгони соҳибтамаддун ва фарҳангсози тоҷик ҳастанд ва вазифаи асосияшон омӯзиши илму дониш мебошад. имрӯз дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 ки бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода имрӯз муассисаи мо номи як марди шуҷоъ, марди меҳнатдӯст, шаҳрванди шаҳри Турсунзода Муродалӣ Табаров Сафаралиевич гузошта шуд ки фахр аз он мекунем ки фарзандони ин марди наку дар ин муассиса таҳсил намуда соҳиби маълумоти олӣ шуда дар муассисаҳои давлатӣ кор ва фаъолият мекунанд. имсол ки иди Қурбон ва соли таҳсил дарси сулҳ ки оғоз мешавад якҷоя омадан, ман аз номи худ ва аз номи коллективи бисёрнафара муассиса кулли омӯзгорони ҷумҳурии Тоҷикистонро табрику таҳният гуфта ба онҳо хонаободӣ, тансиятӣ, хотирҷамӣ, дастурхони пур аз неъмат орзумандам. ҳамин тавр барои хонандагону устодони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 шаҳр ки ба номи яке аз шахсиятҳои моътабар Муродалӣ Табаров вогузор шудааст, рӯзи дониш ва дарси сулҳ хеле хотирмон гузашт. мо ҷавонони ватан созандаем, дӯстдори давлати пояндаем, шукри истиқлоли кишвар, шукри сулҳ, шукри ҳаққи
که با لب پرخ